29 ماه 29 ماه ҳангоми навбатдории мо муроҷиат кардам ки дар хона сӯзан хӯрда будасту ягон шикаст ва гап назадааст. Мо бо муроҷиат кардам ҳамун сӯзане ки сӯзани борик вай он қадар халанда нест, дар ҳамун рудаи борик гузаштааст. Акси рентгени заронидем ки дар рудаи борик дар инҷа назорат кардем як ду соат. Хай ягон ҷо шикоятҳои чӣ надоштам. Шикояти вай дард набуд, хай шароитҳо монеста пагоми биём гуфтан рафтам. Пагом омадем рентген кардем ки ҳамун сӯзан аллакай рудаи ғафсга гузаштааст. Рудаи ғафсга гузаштааст, ҳам омадам хай дардон нест, як сих мезанем гуфтан ҳамун шикам. Як рӯз пас омадем дирӯз омадем акси рентгени бардоштем ки ҳамун сӯзан нест дар руда. Нест аллакай. Начи сай ки баромада рафтагӣ. Бароям пурра гуфтем муайян кардан, цифравой рентген кунем ки ҳамин сӯзан дар ҷойш истодагӣ ё не. Баром дирӯз рафтану дигар гуфтан мебием, дигар наомадам. Агар бошад яъне чӣ? Агар бошад вай назорат карданд, агар халанда ки набошад, дигар узв кӯдаки залал нарасонад, вай назорат мекунем, роҳҳои табиӣ қати бояд гӯяд. Агар набаромад баъд ҷароҳат. Вай ҳастек сӯзаное ки уҷа дар вай гуфти гапо папирёк мест дарост мегирад. Вай ҷароҳӣ кардан намешавад. Ин сӯзане ки ҳаракаташ ки буд дар рудаҳо, вай назорат кардем. Назорати статсионарӣ вай основной дардҳо гуфтан ки шароити бурда мебиёрем. Вале ҳамун мушкил вақти ҳамун